қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. кӯмак ба маҳрумон. шайхе буд меҳрубону хайрхоҳ, ки ҳамвора дил барои маҳрумону тиҳидастон месӯзонд. аз дигарон қарз мекард ва ба фуқаро мебахшид ва худои бузург ҳамвора қарзи ӯро ба гунае мепардохт. шайх солҳоро бадин гуна гузаронд, то ин ки дар бистари марг афтод, дар ҳоле ки 400 динор қарздор буд. талабгорон ки шайхро бемор ва маргашро наздик диданд, гирдаш омаданду пули худ талаб карданд. шайх пуле дар киса надошт, то воми онҳоро пас диҳад. ҳатто таоме дар хона надошт, то аз эшон пазироӣ намояд. аммо мутмаин буд ки худованд ин бор низ дайни ӯро адо хоҳад кард. дар ин ҳангом писари ҳалвофурӯш бар дар омад. шайх ба ходим ишора кард ки он ҳалворо бихарад, то аз меҳмонон пазироӣ шавад. талабкорон ҳалворо хӯрданд ва писарак баҳои онро, ки 5 динор буд, талаб кард. аммо посух шинид, ки пуле надорам. кӯдак аз ғам зад табақро бар замин, нолаву гирья бароварду ҳамин. мегирист аз ғамн кӯдак ҳой ҳой, кей маро бишкаста будӣ ҳарду пой. кош ду поям шикаста буд ва ба ин ҷо намеомадам. агар арбобам бифаҳмад, ки ҳалвоямро муфт фурӯхтаам, маро хоҳад кушт. оё розӣ ҳастӣ арбобам маро бикушад? пурсид аз ин шайх. ҳамагон ба дидаи ин кор дар шайх нигаристанд, ки ин чӣ балое буд, ки шайх бар сари кӯдак овард. аммо шайх орому осуда буд, то он ки намози аср шуд. шахсе аз тарафи марди бахшандаву сарватманде ҳадияе барои шайх овард. ҳадияро кушоданду диданд, ки дар он 450 динор аст. ҳамагон дар шигифт шуданд ва рози матлаб аз шайх пурсиданд. шайх гуфт: бояд ин кӯдак мегирист, то аз гирьяи ӯ раҳмати илоҳӣ ба ҷӯш ояд ва дуоям мустаҷоб шавад. эй азиз, он кӯдаки ҳалвофурӯш ҳамон чашмони туст, ки то нагиряд, дарёи раҳмати илоҳӣ ба ҷӯш намеояд. эй бародар, тифл тифли чашми туст, коми худ мавқуфи зораи дон дуруст. гар ҳаме хоҳӣ, ки ин хилъат расад, пас бигирён тифли дида бар ҷасад.